Ассалому алайкум, бародарои ҷон, ҳама кас аз ҳолатон хубен? Саломатитон хубай? Бародарои ҷон, агар заҳмат набоша, як донади лайка ба шапалоқ мезанему подписаться меҷақем. Раҳмат барои дастгириитон, аз шумо ман миннатдорам. Ва гуфтаниам, бародарои ҷон, ки имрӯз 13 август то ҳол дар банкҳои Тоҷикистон 1000 рубл 164 сомон истодааст. Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 164, доллар 10,25, евро 10,61, бонки Эсхата бошад, доллар 10,2, 1000 рубл 164 сомону 60 дирам ва евро бошад 10,45 ва ба ғайра. Дар дигар банкҳои Тоҷикистон дар ҳамааш, бародаро, ҳамин хеле курс. Боқӣ сарбаланду обод бошед, лайк, подписаться фаромӯш накунед.